ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 18 май соли 2022 ҳазор пул бо қурби давлати 166 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи Спитамебонк 167 сомонӣ. имрӯз пешкаши шумо 15 та хонаҳои фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нарху ҳамагӣ аз 95 000 сомонӣ сар мешаванд. дӯстони азиз, дар имрӯза навормон мешавад. ду хонагах бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 95 000 сомонӣ, хонаи рақами 13, замини назди ҳавлигии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 300 000 сомонӣ, се хонагах бо ремонт бо нархи 270 000 сомонӣ, помешения барои иҷора ва магазини фурӯшӣ ва боз дута квартираи фурӯшӣ бо ремонти замонавию беҳтарин ва боз дигар вариантҳои хубу арзон. барои ҳамин навормона ҳатман та охира тамошо кунед, то ки вариантҳои хубро аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар курай. ва тамошобинони гиромӣ, ҳатман навора то охира тамошо кунед. дар охири навор аз шумо як маслиҳат мепурсем ки ҷавобашро дар комментария ҳатман нависед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, пештара номаш Чкаловск, кӯчаи Победа, доми 24, квартираи 28. дар дуюм ошёна ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. бинои советӣ. хонаҳо алоҳида, яъне друн ба друн нест. туалету ваннашам алоҳида. ду хонагах бо масоҳати 52 метри квадратӣ. нархи хона бошад 330 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран WhatsApp дорад. фавран, яъне срочна, замини назди ҳавлигии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 8 сотиқ замин ҷойгир аст дар Зарафшон, дар наздикии поликлиникаи 14, канечкаи 25 ва 46. аз роҳи калон ҳамагӣ 800 метр боло мебошад. роҳи ҳамвори асфальт дорад, свет ва оби доимӣ. нархи замин 215 000 сомонӣ савдо дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабус. хона ду ошёнага мебошад. ду дар хона дорад. кухнӣ бо ремонташ, ванна ҳам дар дарун аст ва ҳам дар берун. ванна ремонт надорад. кухнӣ ва ванна канализатсия доранд. замини ҳавлӣ аз 6 сотиқ иборат мебошад. свет, об дорад ва дарахтҳои меваддиҳандаам дорад. дар наздикии мактаб қарор аст. нархаш бошад 260 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. се хонагах бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад ва ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. беморхонаи вилоятӣ рости хонадай глазное бошад, ҳамагӣ 300 метр поёндай. нархи хона 440 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои 92 844 WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. се дар хона ва 2 сотиқ замин. ҷойгир аст дар поёни гипразем дар пеши парнико. ошхона дар ҳавлӣ, ҳамом, ҳоҷатхона дар даруни хона, анҷомхонаам дорад. барқ ва об ҳаст. махоза, мактаб, масҷид ва роҳи мошин дар наздикӣ аст. полош, ламинат, паталоко, гипсокартон. бо ғишти сурхи пухта сохтагӣ аст. обаш водопровод. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. ҳуҷҷатош навкадагиай навастройкаяй, хонаи нав бо ремонт. аз гипразем, аз пеши магазини Самира маршрути рақами 54 спринтер то пеши хона меояд. 2 сомону 50 дирам мебошад. нархи ҳавлӣ 300 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва боз хотиррасон мекунем ки аз пеши бозори Деҳқон, яъне аз бозори гипразем то хоная 3 километр роҳ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Нурак. се хонагах бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ.
хона ҷойгир аст дар электрон Шамсулло Юсуфӣ 1621, нархаш бошад 270 000 сомонӣ, ё ин ки ба як хонага алиш карда мешавад ва болои 130 000 дига. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара номаш Қурғонтепа, маҳаллаи Садвин Савхоз, поёни Ангурбоғда. 3 сотиқ замин, документош 100%, об ва свет ҳаст, 3 дар хонаи миёна дорад ва 2 дар хонаи дигар фундаментош тайёр аст. кухни, баня, туалет 100%, оби качай ва аз пеши хона латоки об мегузарад. хона бо мебелош фурӯхта мешавад, дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст. нархи хона 180 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. бо савдо мешавад дӯстони азиз ва бо ба ягон хона бошад, алиш ҳам мешавад. 2 сотиқ, 3 сотиқ хона бошад дар шаҳри Қурғонтепа иваз мешавад. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои 8854 имо WhatsApp доранд, рақамҳои Тоҷикистон ҳам имо WhatsApp доранд дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, помещенияи ҳамин бино ба иҷора дода мешавад. чӣ хеле ки мебинем бинои новостройка аст. як этажаш 250 метри квадратӣ, обши 4 этаж 1000 метри квадратӣ мешавад дӯстони гиромӣ. ҳар як этаж 250 квадратӣ. дар якум ошона як хона аст, ванна ва туалет дорад. дар дуюм, сеюм ва чорум ошона плашадка, як туалету дастшӯяк дорад. худи бино ҷойгир аст дар пеши медколлеҷи тиббӣ назди заправкаи Газпроми Дӯстӣ. ҳар як этажаш отделнира метием, нархаш дагабор ба иҷора спорида мешавад дӯстони азиз. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран WhatsApp доранд. ҷош хубай дӯстони гиромӣ, пеши медколлеҷи тиббӣ ягон мағоза як ягон чизи дига ҳам кунед. хуб аст чиба ки медколлеҷи тиббӣ донишҷӯё дар наздаш зиёд ҳастанд. ва боз хотиррасон мекунем ки худи бино назди роҳи Мошингард аст. дӯстони азиз, боз як магазини дигар ҳастак, иш аллакай фурӯшияй 40 метри квадратӣ, стелляжош меистад, дигар чизоша мегирем, мегӯяд соҳибаш. магазин пушти ҳаловати Гипроземда ҷойгир аст. фурӯшӣ нархаш бошад 300 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби доллар гузаронида мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, кадоме ки мехоҳад тиҷорати худро оғоз кунад, вариантҳои хуб. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пештара номаш Калхозобод, дар Гулистон ҷойгир аст, деҳаи Орзу. аз 3 дар хона иборат мебошад. обши заминаш 3 сотиқа, баня дар дарунош, оғил, ошхонаам ҳаст. дар наздикиш садик, мактаб ва бозор аст дӯстони гиромӣ. дар доми 2 ошонага, чӣ хеле ки дар видео дидем дӯстони азиз, дар якум ошона нархаш 140 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои 5747 WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати деҳотии Дурбат, деҳаи Ҷавоно. 9 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 калидор, газхона, ҳаммом, ошхона, ҳезумхона ва ҳоҷатхона ҳаст. об ва свет доимӣ, ягон камбудӣ надорад. оби гарм, оби хунук ҳаст. нархаш бошад 65 000 доллар, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 2441 мебошанд. WhatsApp доранд дӯстони азиз. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар тарафи Гипрозем, мактаби 98, ай мактаб 100 метр дурай, ай садик 50 метр дурай, масҷид 80 метр. ай пеши мактаб мошино то Гипрозем мераванд. ай Гипрозем 1,5 километр дур мебошад. хона 3 об дорад, светош ҳамавақт ҳаст. як хонаи 7x4 времянка дорад. хона як ошонага, 4 дар хона то маналича тайёрай. хона 4 сотиқай. срочно сум дар корай дӯстони азиз соҳиби хонада. нархаш 285 000 сомонӣ, бо хела чизои сохтмонишам ҳаст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. боз арзон ҳам мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, 10 сотиқ замин, 7 дар хона, 2 ванна, 2 ҳоҷатхона ва 2 ошхона дорад.
нархаш $65000. рақаму барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занем. ва тамошобинони гиромӣ, аз ноҳияи рӯдакӣ боз як хонаи дигар ҳастак. мутаассифона соҳибаш суратҳоша дастрас карда ва мода равон карда натавонистанд. барои ҳамин без сурат дар бораш гап мезанем. ҳозир суратҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин сурати хонаи пештара мебошад. дӯстони азиз, ҳозир ки ман гап мезанам, ин хона суратҳош мутаассифона нест. замини ҳавлӣ обши 12 сотиқ, 5 дар хона плановӣ бо калидори верандаш, як дар хонаи алоҳида барои зимистона, навес 13/7, ҳамом, чакдон дорад, дарахтҳои мевагӣ, мевадиҳанда аз ҷумла ангур ва чойлобаш, дарозаи калон дорад. ҳавли об васфияташ ҳамавақта мебошад. таъмираш миёна. адрес ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки Турсунзода, деҳаи Қосидбон. аз шоҳроҳ 5 минута раҳ мебошад. раҳи мошин асфальт. нархаш шартномавӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 95000 сомонӣ. духонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар дуюмошонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад, таъмираш миёна ҳаст. ҷойгир аз дар назди стадион, мактаб, канализатсия дорад, алоҳида ҳоҷатхона дорад дар поён. нархаш бошад 95000 сомонӣ. ҷойгир аст дар ноҳияи Фархор. мутаассифона соҳибаш нагуфтагияд дар куҷои ноҳияи Фархор ҷойгир аст. назди стадион фақат гуфтагиянд. тамом. марҳамат дӯстони азиз. нархи хона боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди аэропорти нав баъди мост ҷойгир аст. дар бинои навастройка худи дом аз 12 ошёна иборат мебошад. хона дар 5 ошёнаш қарор дорад. ремонташ олӣ. хона 70 метри квадратӣ, 2 та лифт дорад. нархаш $53000. духонага. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. сомонӣ ва рубл чун ҳар вақта дар рӯи экран. дӯстони азиз, марҳамат, суратҳои хонаро тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Боқии Раҳимзода, Сиби Курумтой. агар адресша хато гуфтагӣ бошум узр. 3 дар хона, анҷомхона, ошхона ҳаст. заминаш 6.5 сотиқ мебошад. бо таъмири миёна хона фурӯхта мешавад. нархаш шартномавӣ, яъне бо маслиҳат. занг зада бо соҳибаш маслиҳат мекунед. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, соҳиби ҳамин ҳавли дар як положения вазмин ғалидагиам барои ҳамин мефурӯшанд ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. тамошобинони гиромӣ, кадоме ки то ҳамин момента видеоро тамошо кардагианд, дар комментария рақами 15 нависанд. комментариҳои шуморо хонда як хурсанд мешавем дӯстони гиромӣ ва боз аз шумо як маслиҳат пурсидани будем ки ҳамин наворҳои худмона 15 минут, 12 минут, аз 12 минут зиёд кунемшон ва дар ҳар як видео аз 15-16 хона зиёд пешниҳод кунем, мисол то 18 то 20 хонара, ё ин ки наворҳомона кӯтоҳ кунем, мисол то 8 минут, максимум то 10 минут ва дар ҳар як навор мисол 10-12 хона пешниҳод кунем. ҳатман дар комментария фикрҳои худатонро нависем дӯстони азиз, наворҳомона чӣ қадар дароз кунем ва чӣ қадар хона пешниҳод кунем. ҳатман як шавқовар мешавад фикрҳои шуморо хонда. раҳмати калон, то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.